таваллуди тоҷикистон ҷаҳон аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо ман шалои гулхоҷа дар каноратон ҳастам. салом. нахуст мурӯре мекунем ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 8 июл. донишманди тоҷик аз таҳсили хориҷа ба ватан баргашту кордиандаро водор кард ҷубронпулӣ бипардозад ва ба кор барқарор намояд. як қисмати дигари даъво ин буд ки ба даъвогар Амину Ҷавҳар ҷуброни зарари маънавӣ пардохт карда шавад аз ҳисоби масъулини институт. омад ба сараш аз он чӣ наметарсид. Президенти Бразилия ки бемории COVID-19-ро ҷиддӣ намегирифт, ба ин вирус олуда шудааст. боқимонда хусусӣ аст ва ман шахсан ором нестам. ҳамсарам аз ман муроқибат мекунад. ман тавассути хати видео корро идома медиҳам. ва роҳе ки бо ҳашари мардумӣ бунёд мешавад. дар ноҳияи 8 сокинон барои тармими умумфарш кардани роҳи мошингард камари ҳиммат бастанд. шурӯъ аз имрӯз тағйироти нав ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон ба иҷро даромад. акнун барои надоштани ниқоби тиббӣ сокинонро аз 116 то 290 сомонӣ ҷарима мекунанд. дар қонун рӯшан гуфта нашудааст ки пӯшидани ниқоби тиббӣ дар кадом маконҳо ҳатмист. бархе аз ин қонун ба хотири пешгирӣ аз бемории COVID-19 пуштибонӣ мекунанд, вале баъзеи дигар мегӯянд аввал масъалаи таъмини сокинонро бо ниқоби тиббӣ ҳал мекарданд. илова ба ин аз имрӯз ҷарима барои нашри ба истлоҳ хабари нодуруст дар бораи коронавируси нав амалӣ мешавад. созмонҳои хабарнигорӣ онро зарбае ба озодии баён дар Тоҷикистон медонанд. ду бародар пажӯҳишгоҳи геология ва зилзилашиносии Тоҷикистонро ба додгоҳ кашиданд. бародарони донишманд мегӯянд баъд аз дифои рисолаи илмияшон дар хориҷа аз ҷои кори худ дар ватан маҳрум гардиданд. додгоҳ баҳсро ба манфиати даъвогарон ҳал кард, аммо раиси пажӯҳишгоҳ ҳукмро қабул надорад ва хостори бознигарии он аст. барои Юсуфӣ баъди шунидани назари ҷонибҳо ин гузоришро омода намуд. додгоҳи ноҳияи шоҳмансур рӯзи 7 июл даъвои ду бародари донишмандро қонеъ кард ва қарори додгоҳ ба манфиати бародарон содир шуд. ду бародари кормандони собиқи пажӯҳишгоҳи геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология аз қарори раҳбарияти он пажӯҳишгоҳ ба додгоҳи ноҳияи шоҳмансур шикоят бурда буданд. онҳо иддао карданд ки раҳбарияти пажӯҳишгоҳ бесабаб пас аз 5 соли таҳсил ва такмили ихтисос дар чин ва бозгашт ба ватан онҳоро ба ҷои корашон барқарор накардааст. асосан мо мехостем ки ба ҷои кор барқарор шавад даъвогар Амину Ҷавҳар. музди маоше ки бояд аз ҳамун вақти муроҷиаташ ба ӯ пардохт мешуд пардохт карда шавад. ва як қисмати дигари даъво ин буд ки ба даъвогар Амину Ҷавҳар ҷуброни зарари маънавӣ пардохт карда шавад аз ҳисоби масъулини институт. додгоҳи ноҳияи шоҳмансур бар асоси қарори содир кардааш масъулини пажӯҳишгоҳи геологияро муваззаф кардааст ки даъвогар Ҷавҳар Аминовро ба ҷои кораш барқарор карда маоши яксола ва ҷуброни зарари маънавӣ дар ҳаҷми 2000 сомонӣ пардохт намояд. даъвогар дар додгоҳ ҷуброни зарари маънавӣ дар ҳаҷми 40,000 сомонӣ хоста буд. маҳз ҳамин барқарор шудани адолати судӣ буд ки на танҳо ба худи даъвогар Амину Ҷавҳар балки ба ҳамаи ҷавонон ба ҳамаи олимони ҷавон имкон медиҳад ки дар оянда дар сурати поймол гаштани ҳуқуқҳояшон ба мақомоти дахлдор аз он ҷумла ба суд муроҷиат кунанд. аммо ҷавобгар масъулони пажӯҳишгоҳи геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология аз ин ҳукми додгоҳ розӣ нестанд ва мегӯянд барои иҷрои ҳукми додгоҳ онҳо бояд ба чанд қонуншиканӣ даст зананд. ба қавли онҳо дипломҳои дар чин таҳсил кардаашон аз сӯи комиссияи аттестатсионии назди раиси ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ нашудааст. надорам, ягон чиз надорам. ваёмон рафтан хитоба калбакӣ хондан қоғозҳое овардан ки вай қоғоза ҳеҷ кас признават накард. онҷа мо комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дорем. аз соли 2016 ягон каш нарафтааст. масъулони пажӯҳишгоҳи геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология мегӯянд аз ин ҳукми додгоҳ ба зинаҳои болоӣ шикоят мебаранд. додгоҳи ноҳияи шоҳмансур 2 ҳафта қабл айни ҳамин даъвои бародари дигар ҷамшед Аминовро дар баробари масъулони пажӯҳишгоҳи геология ва зилзилашиносӣ қонеъ накарда буд. он замон ҳукми додгоҳ ба пуштибонӣ аз масъулони пажӯҳишгоҳ содир шуда буд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.
рӯ ба мавзӯъҳои дигар. рӯзи сешанбе дар муқобили қароргоҳи ФСБ хадамоти федералии амнияти Русия дар шаҳри Москав эътирозҳои инфиродӣ ба хотири дастгирии Иван Сафронов, собиқ хабарнигори нашрияи Коммерсанти Русия догир шуданд. Сафронов бо хиёнат ба ватан муттаҳам буда бо қарори додгоҳ то 6 сентябр дар боздоштгоҳ хоҳад буд. ҷузъиётро аз Искандари Хоҷамирзода мешунавем. мақомоти русия беш аз 20 нафарро ки ба нишони эътироз ба ҳабси Иван Сафронов, собиқ хабарнигори низомии нашрияи Коммерсант, дар рӯ ба рӯи қароргоҳи хадамоти федералии амнияти Русия ФСБ воқеъ дар майдони Лубянкаи Москав ҷамъ шуда буданд, боздошт намуданд. ба қавли додстонҳо, Сафронов ба яке аз кишварҳои паймони НАТО маълумоти сирриро таслим намудааст. номбурда ки дар моҳи майи соли равон мушовири раиси агентии давлатии кайҳонӣ Роскосмос таъин шуда буд, рӯзи 7 июл боздошт шуд ва афсарони хадамоти амнияти федералӣ хонаашро кофтукоб намуданд. дар додгоҳ Сафронов айбномаро рад кард ва афзуд ки гуноҳе надорад. рӯзи сешанбе додгоҳи минтақаи Лефортово ҳукм баровард ки Сафронов то 6 сентябр дар боздоштгоҳ нигаҳдорӣ шавад. бо ишора ба айбнома, коршиносон тахмин мекунанд ки муҳокимаи ӯ пушти дарҳои баста сурат хоҳад гирифт. шуморе аз рӯзноманигорон ва ҳамкорони феъливу собиқи Сафронов ба пуштибонӣ аз ӯ садо баланд карданд. мо воқеан бовар надорем ки Иван ба ватан хиёнат кардааст. ба фикри мо қазия бояд ҳаддалимкон шаффоф баррасӣ шавад. мо шоҳиди он хоҳем шуд ки ӯ хоин нест. ӯ шахси пок аст. ин на танҳо ақидаи ман ва ҳамкоронаш, балки кордиҳандаи ӯ Дмитрий Рогозин мебошад. вакили мудофиаи Сафронов Иван Павлов ба хабарнигори Рейтерс гуфт, ба ақидаи додситонҳо дар соли 2017 аснои кор ба ҳайси хабарнигор Сафронов маълумоти сиррии давлатӣ дар бораи фурӯши аслиҳаи Русия ба кишварҳои Африқо ва Ховари Миёнаро ба ҷумҳурии Чех тақдим намудааст. Павлов илова мекунад ки ба фикри ҷониби айбдоркунанда ин маълумоти сиррӣ баъдан ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико интиқол ёфтааст. агар айбномаи Сафронов собит шавад, ӯ имкон дорад то 20 сол аз озодӣ маҳрум гардад. ахиран нирӯҳои ҳифзи ҳуқуқу тартиботи Русия чандин хабарнигору муҳаққиқро боздошт намуда, хашму ғазаби ҳамкорони собиқ ва ҳаводоронашонро ба бор овардаанд. аз Русия ба Бразилия меравем. Президенти Бразилия ба COVID-19 мубтало шудааст. гирифтории Жаир Болсонаро ба коронавируси нав дар ҳолест ки дар гузашта ӯ борҳо нигарониҳои ҷомеаро дар робита ба коронавирус муболиға ва беасос меномид. ӯ ҳатто аз раҳбарони минтақаҳои кишвараш хоста буд маҳдудиятҳоеро сабуктар созанд ки ба гуфтааш ба иқтисод осеб мерасонанд. рӯзи 7 июл президенти Бразилия Жаир Болсонаро гуфт ки муоинаи тиббӣ дар тани ӯ мавҷудияти коронавируси навро собит кард. ӯ моҳҳои тӯлонӣ машварати табибону коршиносон дар бораи хавфи сирояти саросарии коронавирусро ки ҳаёти камаш 65 000 сокини Бразилияро аз байн бурдааст, нодида мегирифт. Бразилия бо беш аз 1 миллиону 600 000 гирифтории коронавирус дар миқёси ҷаҳонӣ дар ҷои дуюм аст. дар суҳбат бо хабарнигорон, Болсонаро ниқобашро канор гузошта боз аз он сухан кард ки вирус ва ё бемории COVID-19 зиёд хатар надорад ва бисёриҳо дар хона аз хавф ва ё бемориҳои дигар ба ҳалокат мерасанд. боқимонда хусусӣ аст ва ман шахсан ором нестам. ҳамсарам аз ман муроқибат мекунад. ман тавассути хати видео корро идома медиҳам. сарфи назар аз талаби табибону коршиносон, Болсонаро ҷорӣ намудани масофагирӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дигар маҳдудиятҳоро қабул надорад. ба гуфтаи ӯ, зараре ки маҳдудиятҳо ба хоҷагии мардуми Бразилия мерасонад, аз худи беморӣ ба маротиб бештар аст. шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред ва то ин лаҳзаҳо, бинандагони азиз, мо аз он гуфтем ки аз имрӯз барои надоштани ниқоб ва нашри хабари нодуруст роҷеъ ба COVID-19 дар Тоҷикистон ҷарима мекунанд. аз додхоҳии ду бародари донишманд барои барқарор шуданашон ба ҷои кор гузориш доштем. ба коронавирус гирифтор шудани раҳбари Бразилия ва боздошти рӯзноманигори рус бо иттиҳоми хиёнат ба ватан аз мавзӯъҳои дигари мо буд. баъди як огаҳӣ барномаро бо хабару гузоришҳо идома медиҳем. бо мо бимонед.
барномаро бо қирғизистон идома медиҳем. рӯзи гузашта дар қирғизистон рӯзноманигорӣ шинохта бибюкан дусалиеваро ба хок супориданд. маросими дафни рӯзноманигор, муҳаққиқ, омӯзгор ва номзади улуми сиёсатшиносӣ бо ҳузури пайвандон, ҳамкорон ва фаъолони ҷамъиятӣ баргузор гардид. Дусалиеваи 62 сола рӯзи 5 июл бар асари бемории COVID-19 даргузашт. ӯ солҳои тӯлонӣ ва то охирин лаҳзаҳои умраш дар ҳайати бахши қирғизии Радиои Озодӣ фаъолият карда дар таҳияи барномаҳои зиёде саҳм гузоштааст. Дусалиеваро ба унвони рӯзноманигори мардумӣ мешинохтанд, зеро ҳамеша мавзӯъҳои мубрами рӯз шурӯъ аз сиёсат то мушкилҳои иҷтимоиву фарҳангиро баррасӣ менамуд. моҳҳои охир ин рӯзноманигор барномаеро дар Радиои Озодӣ бо номи Садои мардум пеш мебурд ва тариқи он садои сокинони оддии Қирғизистонро то ба гӯши мақомоти он кишвар мерасонд. бармегардем ба Тоҷикистон. дар шимоли Тоҷикистон сокинони ноҳияи 8 мехоҳанд як қисмати роҳи валангори мошингардро аз ҳисоби худ мунфарш кунанд. барои тармими роҳ ки чанд километрро дар бар мегирад миллионҳо сомонӣ зарур аст. гузорише ки ҳоло тақдими шумо мегардад бар асоси навори корбарони Радиои Озодӣ омода шудааст. сокинони ҷамоати Понғози ноҳияи 8 тасмим доранд роҳи асосии мошингарди ин ҷамоатро тармим ва аз нав асфалт пӯш кунанд. роҳе ки ҳанӯз замони шӯравӣ бунёд шудаву бо гузашти солҳо вайрону валангор ва равои мардумро мушкил карда буд. орзуи чандин солаи ин мардуми кӯҳанбунёду бохираду бофарҳанг буд ки аз деҳаи Понғоз то маркази ноҳия роҳи асфалтпӯшро бибинанд ва дар ниҳояти кор ба ин мақсад ноил шуданд. барои тармими ин роҳ ки 9 километр дарозӣ ва 6 метр паҳноӣ дорад, беш аз 3 миллион сомонӣ харҷ хоҳад шуд ки аллакай аз ҳисоби сокинон, афроди саховатманду муҳоҷирони кории тоҷики ин минтақа ҷамъоварӣ шудааст. ҳоло роҳи байни деҳаҳои Понғоз, Хештхона, Бободархон анҷом шуда, тармим ва асфалтпӯш кардани роҳи деҳаи Саро идома дорад. ин наворҳоро Зафари Аскар, як сокини ин ҷамоат ба Радиои Озодӣ фиристод. масъулини ҷамоат мегӯянд бояд ҳудуди 12 километр роҳ бозсозиву асфалтпӯш шавад ки барои ин наздики 4 миллион сомонӣ сарф мешавад. дар Тоҷикистон бо ташвиқи мақомот бархе аз сокинон бо харҷи пасандозҳои шахсии худ корҳоеро ба мисли таъмири мактаб, тармиму асфалтпӯш кардани роҳ ва ё сохтани пул ва кашидани хати обро иҷро мекунанд ки аслан уҳдадории иҷтимоии давлат аст. 2 сол пеш ҳам як зани бознишаста дар деҳаи Бободархони ноҳияи 8 аз ҳисоби пасандозҳои шахсияш пул сохт. чанде аз талабгорони зиёрати ҳаҷ низ дар гузашта бо тавсияву ташвиқи мақомот аз сафар даст кашида маблағи онро барои иҷрои чунин корҳои иҷтимоӣ сарф карданд. бинандагони азиз, Радиои Озодӣ маъмулан эълонҳои марбут ба бедарак гаштани нафар ва гум шудани ҳуҷҷатҳоро нашр намекунад, зеро ин вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аст. вале ҳоло ба таври истисноӣ мехоҳем ки дар пайдо намудани як сокини 35 солаи ноҳияи рӯдакӣ ба модари пиру ғамзадааш кӯмак кунед. Афзалшод Тоиров бемории рӯҳӣ дошта, ба гуфтаи модараш лолу ношунаво ва ё худ гунг мебошад. модар мегӯяд ӯ 5 рӯзи пеш аз назди хонаашон дар деҳоти Мавлавӣ беному нишон шудааст. хуб бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. барои ошноӣ бо хабарҳои нав аз вебсайти Радиои Озодӣ метавонед истифода кунед. гузоришҳои рӯз ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube гузошта мешавад. фаромӯш накунед. фардо ман шуморо дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои тоза мунтазирам. то фардо, худо нигаҳдор.